Салому дуруд ба бинандаҳои ютуб канали ТВ Симон 01. Хуш омадед дӯстони азиз. Чунон ки мебинед имрӯз санаи 12/04/2026 дар деҳаи Чинор як бузгаши зебои баргузор гардид. Метавонед ки аз ютуб канали ТВ Симон 01 даромада қисми якашро тамошо кунед ва дар оянда чӣ барномаҳое ки ҳамин дар шаҳри Панҷакен баргузор мегардад, чорабинои фарҳангӣ, метавонед ки аз ҳамин ютуб канал даромада тамошо кунед. ҳатман ба канал подписатсия мекунем ва лайк ва комментария ҳатман нависем. фикру ақидаи худро ки мо бинем дар оянда мақсад видеоҳои ҷолибро пешкаши шумо гардонем. дӯстони азиз, ҳатман зангулечаашро пахш кунед ки вақте ки мо видеоро дар ютуб канал мегузорем ба шумо ранги смс меравад, шумо хабардор мешавед ва медонем тамошо мекунем видеои моро. ин ҳамин ҳозир бошад қисми якашро дар ин ҳамин ютуб канали мо ба номи ТВ Симон 01 мегузорам. тамошобинои мо аз шаҳри Москва, Питер, умуман давлатҳои хориҷа мо мебинам. ҳатман бояд шумо тариқи VPN даромада тамошо кунед. дӯстое ки дар тарафи ғарибӣ ҳастанд, мисол дигар давлатҳо, боқӣ сарбаланду хонобод бошед, қисми якашро даромада тамошо кунед. қисми ду баъди ҳамин тамошое ки шумо буд мекунед як соата, қисми дуяш сразу мебарад. дӯстони азиз, ҳатман ба канал подписатсия намоед. аз ноҳияи овоздори уротипа худои мана писари Қурон Тураич мо 30 сол ҳамроҳ депутат будем. мана ҳоҷи бобо ҳозир яке аз шахсҳои номдори ноҳияи уротипа ҳастанд, ободкор ҳастанд. мана писарашон омада хуш омаданд. мана бародари азизи мо дарбари моҳаммад мероҷаке ҳама нағз мешиносад, соҳиби бургут бо ҳам роҳшон омаданд. ҳама хуш омадедтон. меҳмонон мана бо сардори ҳоҷи давлат бивши полвон омадагӣ, ҳама меҳмонон хуш омадедтон. сар саломат боштон. барори кор. як шероз азивара Ziddi Botqalisi Arsenal Xolidin Palamon. Salomat bo'ling. Ayjon tashakkur. солими мерафтагӣ як адад яхдон солими рафта истода як адад яхдон солими дар майдон буда як адад яхдон мошини обзада биёед. солими дар майдон буда як адад яхдон аз номи Саид Мумин Паҳлавон дараи ҳафткул 100 сомонӣ вориди касса гардид. боз дар дасти Афросиёб. اسب باید با نام افسانه باشد.
yo Baron mi? Karnachion navoz edildi. Buzlar zamin. Mutasifona. Фурузон шо ҳаракат кунед. Буздар дасти Фурузон шо. Асп бо номи Залатой. Аспи Шуҳратҷон. Ако автомобили обзанак назди марра биёед илтимос. Буздар дасти Сироҷиддин Миндона. Асп бо номи Максимус. деҳаи Камар. деҳаи ёри Асп бо номи Самурай. Солим як адад Яхдон. Буз дар замин. Буз дар дасти Тӯйчибой. Буз дар дасти Тӯйчибой. набераи Алоқул паҳлавон. ҳаракат кунед. солими дар майдон буда як адад Яхдон. буз дар замин. буз дар дасти Муҳаммад Саид. Асп бо номи ракетаи ёрӣ буданаш дар кор. аспи Ҳоҷи Маҳкамбой. пиламе я бор дига кач ошед. буз дар дасти Фурузон шоҳ. буз дар дасти Афросиёб. асп бо номи Афсона ё Барон. ҳаракат кунед. солими дар майдон буда як адад Яхдон. буз дар дасти Афросиёб. буз дар дасти Афросиёб. буз дар замин. Otur reis.
باز در دست محمد سعید اسب با نام راکت یوری. شیرین شاه اسب با نام سمرقند معلم محمد صالح. نه به فکر رحیم بردیم مانند و این اسمی چه اینجا با باز در دست جوهر سوجینا اسب باید با نام یافونچا باشد. باز در زمین آفرین. سالمی در میدان بوده، یک عدد یخدان بود. شیرین شاه پهلوان دهه یوری فرزندی شرافی چوپان اسب با نام سمرقند معلم محمد صالح دهه باغچه جماعتی دهاتی شینگ درای هفتکل مرا مبارک. از نام رئیس فدراسیای بازی‌های بزکشی و پایگاه شهر دهاتی پنجکند حاجی رحمانقول کریمов تبریکات الهیده شما قبول کنید. مرا مبارک، زنده و سلامت باشید. سالمی در میدان بوده، یک عدد یخدان بود. شیرین شاه پهلوان دهه یوری فرزندی امکی شرافی چوپان اسب با نام سمرقند اسب معلم محمد صالح دهه باغچه جماعتی دهاتی شینگ باز در زمین باز در دست محمد سعید اسب با نام راکت یوری اسب حاجی محکمبو رفعتوف. حرکت کنید پهلوان. نموشد اسب با نام انقره نیکی نیوی نی. باز در زمین جانب مارا آفرین. سالمی در میدان بوده، یک عدد تلویزیون بود. امیر شاه پهلوان دهه یوری اسب با نام پرادو 0101 اسب یکوی جهان دهه سور جماعتی دهاتی ماغیون مرا مبارک.
Небаюс ҳаминҷа будага дестар наомадед. Аб боло гузаред. Хуш омадед. Солви дар майдон буда як адад телевизор буд. Амиршоҳ паҳлавон деҳаи ёрӣ асбономи Прадо 0101 аспи якои ҷаҳон деҳаи Сор ҷамоати деҳоти Моғиён. Марра муборак. Солви рафта истода як адад гӯспанд. Боз дар дасти Афросиёб асп бо номи Афсона, аспи Холиди Маҷид. болош ба болои Амин Солим 500 сомон пул. боз дар дасти Афросиёб. ҳаракат кунед. Солими дар майдон буда як адад гӯспанд 500 сомон пул. офарин. Солими дар майдон буда як адад гӯспанд 500 сомон пул буд. Афросиёб паҳлавон деҳаи Яккахона асп бо номи Афсона, аспи Холиди Маҷид деҳаи Моғиён, ҷамоати деҳоти Моғиён. аз номи Тошпулоти Оҳангар деҳаи Боғча, ҷамоати деҳоти Шинг 4 пар нал вориди каса гардид. монед солими рафта истода як мошинаи ҷомашӯӣ ба болояш 4 пар нал аз номи Тошпулоди Оҳангар деҳаи Боғча, ҷамоати деҳоти Шинг. солими дар майдон буда як адад стиралли машина ба болояш 4 пар нал. имрӯз сана 12 апрели соли 2026 аст. мо шумо қарор дорем дар майдони деҳаи Чинори шаҳри Панҷакен барои сарҷам намудани ин қадар одам, асп, паҳлавон, меҳмон дар чунин як майдони барҳаво ҳунар, ҷасорат, матонат, ғайрат ва шавқу рағбати зиёд нисбати варзиш ва ҷавонон лозим аст ки ҳамаи инро мо дар симои раиси Федератсияи бозиҳои бузкашӣ ва пойгаи шаҳру деҳоти Панҷакен ҳоҷӣ Раҳмонқул Каримов мебинем. соҳиби асп бо номи Сипар, боз дар замин.
دوست در دست کاروان دوست در دستی شام پهلوان دوست در دستی شام پهلوانو تکرار با کوشی زین پیچونیدن من است نوروزبک буз дар дасти наврӯзбек паҳлавони ноҳияи спитамед ҳаракат кунед солим як стиральни машина 4 фарнал буз дар замин буз дар дасти тӯйчибой ҳаракат кунед буз дар дасти тӯйчибой офарин солими дар майдон буда як адад стиральни машина 4 парнал буд тӯйчибой паҳлавон ноҳияи шаҳристон набераи анорқул паҳлавон шодравон анорқул паҳлавон асп бо номи кобул аспи ҳоҷи машраф қурбонов ноҳияи данғара солим як сару штор бор кунед стиральни машина солими рафта истода як стиральни машина 4 фарнал так рафт солими рафта истода як адад стиральни машина 4 парнал $100 амрикоӣ солиме ки ҳозир омад тӯйчибой паҳлавон ноҳияи шаҳристон набераи шодравон анорқул паҳлавон асп бо номи кобул аспи ҳоҷи машраф қурбонов ноҳияи данғара солим як сару штур марра муборак буз дар дасти ҷавҳар паҳлавон асп ё бо номи бели медвед ё аспи нави ислом биргад адуяш яктеш аспи нав ба фикрам буз дар дасти ҷавҳар аспи нави ислом биргад офарин ҷавҳар авайми аспи ислом биргад
Чавар, асли Ислом бригад ми? Солими дар майдон буда як стиралли машина 4 парнал $100 амрикоӣ буд. Асп бо номи Акула, аспи Ислом бригад, аспи нав Мара Муборак деҳаи Суҷина. Солими мерафтагӣ як сарбуз 500 сомон пул. Брафту, моне листан онҷо баркор бошад. Биёд меметем занашад. Ай, албатта аком. Буз дар дасти Наврӯзбек, ноҳияи Спитамен. Жан дар разм кашокаш доранд. ҳаракат кунед. буз дар дасти Наврӯзбек. топ дода бед, топ тиед, аз 20 метра топ тиед. гардонда палавоно, гардонда ғайри Наврӯзбек, гардонда боз дар дасти боз Наврӯзбек. Наврӯзбек ғайри Наврӯзбек, гардонда. офарин, офарин. хандатахор солими дар майдон буда як сарбуз 500 сомон пул буд. Наврӯзбек паҳлавон. Оти нима? Qayerdan? Kimniki? Navruzov Ehsonniki. Navruzov Ehson. Solimi dar maydon bуда як сарбуз 500 сомон пул буд. Наврӯзбек паҳлавон, ноҳияи Спитамен, асп бо номи Қашқадарё, асп аз шаҳри Хуҷанд, аспи Наврӯзов ки гуфтанд? Эҳсонбек. Мара Муборак. солими мерафтагӣ як адад мошинаи ҷомашӯӣ. солими рафта истода аз номи соҳиби асп бо номи Кобул
ҳоҷӣ Машраф Қурбонов меҳмони имрӯза 1000 сомон пул дар майдон. ба болои Амин Солим як сар гӯспанд солими дар майдон буда аз номи ҳоҷӣ Машраф Қурбонов аз ноҳияи Данғара соҳиби асб бо номи Кобул 1000 сомон пул як сар гӯспанд буз дар дасти жандаразм, буз дар дасти Афросиёб аспи нави Акои Азамат бурин асб бо номи Пайкар. Пайкар солими дар майдон буда 1000 сомон пул як сар гӯспанд аз номи ҳоҷӣ Машраф Қурбонов ноҳияи Данғара Афросиёб паҳлавон деҳаи Яккайхона асб бо номи Пайкар, Пайкари Азамат Шамсиев деҳаи Чорбоғ марра муборак. солими мерафтагӣ як адад стиральни машина. солими мерафтагӣ як адад стиральни машина аз номи ҷавонони шаҳри Кӯлоб деҳаи Даҳана ба каса 1000 сомон пул ворид гардид. Рафте шуд. Ширин Шоҳ ҳаракат кунед. буз дар дасти Ширин Шоҳ асб бо номи Беспредел аспи Шарофчӯпон. солими дар майдон буда як адад стиральни машина буз дар дасти Ширин Шоҳ деҳаи Юрӣ асб бо номи Беспредел аспи Шарофчӯпон буз дар замин. Муҳаммад Саид ҳаракат кунед. Асб ё бо номи чӣ будид? 07 ё бо номи Хуросон. ноҳияи Шаҳристон асб бо номи Анқара буз дар замин. Nadig marshlamte. Marshlamte dadi. Asla? Ha. Çünkü tarifini çok var. Baba. Assalomu alaykum aka. буз дар дасти Абдул Аҳад ноҳияи Шаҳристон
боз дар дасти Абдулаҳад паҳлавони ноҳияи Шаҳристон, фарзанди амаким Рустам Мулло. Оба зада биёед аз ҳамунҷа, мошини об мезадагӣ аз ҳамунҷа зада омадан гиред. боз дар дасти Абдулаҳад ноҳияи Шаҳристон. Солим як адад стиральни машина. Офарин. Акой шер. Мошини обзанак ҳай кунед. Ҳарчи зудтар ҳай кунед. Акой Акбаршо анқаре гиред. мошини об мезадагӣ ҳай кунед. солими дар майдон буда як адад стиралли машина буд. Абдулаҳад паҳлавон ноҳияи Шаҳристон. асб бо номи Коба. аспи асфи Самадзода Раҷабалӣ аз деҳаи даҳанаи шаҳри Кӯлоб. Марра муборак. оба зада биёед, тарафи марра биёед, зада оба. хуб солими мерафтагӣ як адад яхдон. солими рафта истода як адад яхдон. асб бо номи Атела. аспи дӯстзода Юсуфҷон. деҳаи Қумоқ. ҷамоати деҳоти лоиқ Шералӣ. ҳаракат кунед паҳлавон. ҷониби марра Атела. пиёдаво эҳтиёт кунед. фуроед пиёда гурез. пиёда гурез. офарин. солими дар майдон буда як адад яхдон буд. 500 сомон пул. Сарварбек паҳлавон. одама ноҳияи куҷо будан? Спитамени? Спитамена? аз ноҳияи Спитамен. асб бо номи Атела. аспи дӯстзода Юсуфҷон. набераи бобои дӯст. марра муборак. солими дар майдон буда як адад стиралли машина. тошпулоди оҳангар назди марра. Искандар паҳлавони ноҳияи Шаҳристон. Эгамбердиев мефикрам. аспи ҳоҷи Машраф Қурбонов. ноҳияи Данғара. асб бо номи Сунами. марра муборак. солими дар майдон буда як адад стиралли машина буд. Искандар паҳлавон ноҳияи Шаҳристон. асб бо номи Цунами. асб бо номи Цунами. аспи ҳоҷи Машраф Қурбонов ноҳияи Данғара. аз номи акои Набиҷон ба болои Амин Солим $100 амрикоӣ тӯҳфа гардид.
мара муборак хушор дед Искандар паҳлавон. аз номи Набиҷон Тураев $100 туҳфа гардид. солими мерафтагӣ як сарбуз 500 сомон пул. چی گپ شد اونجا؟ سونا میخیست. نامید سنامید اما نگیرید و солими дар майдон буда як сарбуз 500 сомон пул аз номи ҷавонони деҳаи даҳанаи шаҳри Кӯлоб, вилояти Хатлон. Meşa soruşunu popular biliyoruz. Test alıştım. Hava peşan onu kurtulup kalam. Rozan minut буз дар дасти Сироҷиддин асп бо номи Ариол, аспи бобои турди деҳаи Урметани ноҳияи Айнӣ. ҳаракат кунед. солими дар майдон буда ако мобайна об занед. чизе рӯи хушкӣ ба об занед. солими дар майдон буда як сарбуз 500 сомон пул буз дар дасти Сироҷиддин паҳлавони ноҳияи Шаҳристон буд. асп бо номи Ариол, аспи бобои турдӣ буз дар дасти Зариф. буз дар дасти Зариф. солими дар майдон буда як сарбуз буд. Зариф паҳлавон, шаҳри Панҷакент, асп бо номи Акула, аспи Акои Суҳроб. солими мерафтагӣ як адад телевизор. шофирако раҳмати калон ҳамин майдона поинашам об занед ҳамунҷо ба
боз дар дасти Фарроз паҳлавони деҳаи Навобод, ҷияни Қодирберди паҳлавони устуну Шикан. Офарин. солими дар майдон буда як адад телевизор буд. Фарроз паҳлавон, деҳаи Навобод, ҷияни Акои Охун, асп бо номи Лидер, اسب اسکندر حاجی. حاجی اسکندر حاجی راموقل کریموف алоҳида табрик карда истоданд. солими мерафтагӣ як адад яхдон. бургута назди марра биёред. бургут сувор шавед. як адад яхдон. боз дар дасти Наврӯзбек, ноҳияи Спитамен. офарин. хандатахор. солими дар майдон буда як адад яхдон буд. Наврӯзбек паҳлавон, ноҳияи Спитамен, асп бо номи Стингер. аспи Қучқурҳоҷӣ. аспи Қучқурҳоҷӣ. اسب خرامزار. مرا مبارک. شمشاد نمی؟ اسب با نام شمشاد باری کدی بیاد. دبوز نرسید. солими дар солими дар майдон буда як сарбуз 500 сомон пул буд. Абдулаҳад паҳлавон, ноҳияи Шаҳристон, асп бо номи Шамшод, шамшоди ҳоҷи Зубайдулло, деҳаи Варзиканда. марра муборак. солими мерафтагӣ як адад мошинаи ҷомашӯӣ. як адад мошинаи ҷомашӯӣ. боз дар дасти Ҷавҳар, асп бо номи Бургут, аз шаҳри Ургут, ҷумҳурии Ӯзбекистон. аспи амаки Меҳроҷиддин бо тахаллуси Меҳроҷи спорт. марра муборак. солими дар майдон буда як адад мошинаи ҷомашӯӣ буд. Ҷавҳар паҳлавон, деҳаи Суҷина, асп бо номи Бургут, аспи амаки Меҳроҷиддин аз шаҳри Ургут, ҷумҳурии Ӯзбекистон. марра муборак. солими мерафтагӣ як адад гӯспанд
500 сомон пул. Асп бо номи Бургут, асби амаки Меҳруҷиддин аз шаҳри Ургут, Ҷумҳурии Ӯзбекистон. Дӯстии байни ду давлати ҳамсоя Ӯзбекистону Тоҷикистон поянда бод. солеми дар майдон буда як адад гӯспанд 500 сомон пул. солеми дар майдон буда як сар гӯспанд 500 сомон пул. Диёр паҳлавон, ноҳияи Шаҳристон, деҳаи Чашмасвор, набераи Шодравон Анорқул паҳлавон. Офарин. Асп бо номи Аждал, аспи акуни Набиҷон, аспи Қурбон Тураев, шаҳри Истарафшан, асп бо номи Аждал. солим як сар уштур. солиме мерафта истода як сар гӯспанд 500 сомон пул. Диёр паҳлавон, ноҳияи Шаҳристон, асп бо номи Аждал, аспи ҳоҷи Қурбон Тураев, шаҳри Истарафшан, як сар уштур. Марра муборак. буз дар дасти Сироҷиддин паҳлавони ноҳияи Шаҳристон, деҳаи Чашмасвор, асп бо номи Арёл, аспи Бобои Турдӣ. ҳаракат кунед паҳлавон. деҳаи Урметани ноҳияи Айнӣ. Камтармон. ғайри Сироҷиддин гардонда. буз дар дасти Муҳаммад Саид паҳлавони деҳаи Майката. гардонда биред Муҳаммад Саид. Напартоед. Бурда 20 метра гаронда биёред. аспи чемпиони Бобои Ҳасани Ёригӣ аст. солими дар майдон буда як сар гӯспанд 500 сомон пул буд. Муҳаммад Саид Паҳлавон Раҳмонов, деҳаи Майката, асп бо номи чемпиони Ҳасани Ёригӣ аз деҳаи Ғусар. марра муборак. солими мерафтагӣ як адад яхдон.
Takım asla oldu. Yakın rafı. Ben de falandı. Yakın mı? İşte yakına Teşekkür ederim. Yedi darbayla sokmayacağız. Vay soru topu dedi. Yol be yok dedi. Kala topu. Zarifjon. Zarifjon. Buzdardasi Korvomi. Buzdardasi Korvon. G'ayri Korvon gardonda. Ofarin. Chi nomi asp? Korvon. Nomi asp chi bu? Korvon nomi asp. Solve dar maydon buda yak sar gusman. Chi bu? Yak adad yaxdom bud. Korvon pahlavon. Dehai Mohivon. Asp bo nomi Laseti. Aspi bobo usto budai? Aspi usto bobo. Dehai Mohion. Mara muborak.